алайкум тамошобинон ва мухлисони барномаи Се духтаракон. имрӯз ман Парвина ва дугонаҳоям Зуҳро, Оиша мехоҳем ба шумо афсонаи ҷолиберо бо номи Ақлро Худо барои чӣ додааст нақл намоем. Олопазиро бошед. Афсона сано буд, айёми фано буд. Буд набуд, ду кӯза пушт буд. Номи яктоаш Усмон ва номи дигараш Супон. Ду кӯза пушти бечора ҳама вақт ғамгину малол аз аҳволашон шарм кардаву аз мардум гурехта так-таки девор мегаштанд. рӯзе Усмон саҳарӣ ба ҳаммом даромад. ҳанӯз торик буд. дар ҳаммом касе набуд. Даромад, ки дар даруни ҳаммом як гурӯҳ паризод доира зада хурсандӣ карда нишастаанд. ҳайрон шуду аз тарс худашро ба даруни онҳо заду сарашро хам карда ба бозӣ даромад. ҳамчунон рақс кард, ки париҳо ҳайрон монданд. Дугонаҷон, давоми афсонаро ту ба бачагон нақл кун. майлаш, бигӯ, аз мо чӣ мехоҳӣ гуфтанд онҳо? Усмон гуфт: ба пеши поятон мурам, маро аз ҳамин кӯзаи пуштам халос кунед. Подшоҳи париҳо фармон дод, ки кӯзаашро аз пушташ гиранд. Усмон аз ҳаммом баромад. қоматаш мисли шамшод рост буд. Рафту воқеаро ба ҷӯрааш Супон нақл кард. Супон гуфт, ки ман ҳам ҳамин корро мекунам. ӯ пагоҳӣ барвақт хесту ба ҳаммом рафт. Даромада дид, ки дар даруни ҳаммом як гурӯҳ париҳо бо либоси кабуд ҳалқа зада гирья мекарданд. ӯ давида рафта дар байни давра ба рақсу бозӣ даромад. Як духтари париҳо мурдаасту онҳо гирья мекарданд, аммо Супони кӯзапушт рақсу бозӣ мекард. Париҳо гирьяро бас карданду шоҳаршон гуфт: бигӯ, аз мо чӣ мехоҳӣ? Эй, аз саратон гардам, ҳамин кӯзаи маро аз пуштам гиред. Гуфт Супони кӯзапушт: дугонаҷон, ту давоми афсонаро ба бачагон нақл мекунӣ? майлаш. Шоҳи париҳо як кӯзаи дигар оварду фармон дод ба болои ин кӯза зам кунанд. Супони бечора зиқ шуда ба пеши ҷӯраш Усмон омад. ҷӯраш Усмон ду баробар шудани кӯзаи пушти ӯро дида ҳайрон шуда пурсид: эй ҷӯра, ба ту чӣ шуд? Усмон воқеаро гуфт. эй нодон, гуфт Усмон, одам аз бефаросатию бефаҳмиаш худашро ба балои бад гирифтор мекунад? охир дидӣ, ки париҳо гирья мекарданд, ту ҳам дар омада гирья мекардӣ, худатро мезадӣ. охир ақлро Худо барои чӣ додааст? дӯстони азиз, мо боварӣ дорем, ки афсонаи нақл кардаи мо ба шумо писанд омад ва шумо ҳикмати онро дарк намудед. ин буд афсонаи имшабаи мо. ба шумо шаби хушу бо фароғат таманно дорем. хайр, то дидори оянда, дӯстон ва ҳамсолони азиз.